махзани мост ки дар болои тарозу шиштагӣ ҳаст ва аз дохили ин мо як маҳсулота бо килограмми муайян мегирем. ин аз ин мо холӣ мекунему. хуб ба дохили ҳамон маҳсулотҳои худмон раванде ки аз инҷо мегузара изофа мекунем. ин вазифаи ҳамин махзан холӣ кардан бо ягон вазни муайян маҳсулота дохили хуб маҳсулоти асосие ки мо дорем. яъне ин вазифаи холӣ кунан эҷро мекунад. тарозуи дигари мо буд ин вазифаи пуркунӣ буд. ҳозир инҷо ҳам дар экрани мо мебинем ки дохили ин мо тақрибан 19.5 килограмм хуб маҳсулот бигем дорем инҷа ва мехоҳем ки аз ҳамин 5 килограмм бигирам. рӯшан кардам. килограмм рафт поён. 2 килограмм гирифтем. 3.8 4 ва ҳамон 5 килограмм шуд ҳудуди 14 килограмм. хуб яъне бо хатогии 0.5 килограмм тақрибан ки ҳамин чиз иҷро шуд. яъне ҳамон вазна гирифтему хуб худаш қат шуд. яъне дидем ки вазифаи холикуниро инам дуруст ба анҷом расон. яъне ман гуфтам аз дохили ҳамин 5 килограмм бигира. хуб ба ҳамон маҳсулоте ки инҷо мегузарад ба ҳамон изофа кун. ин аст раванди холикунӣ бо истифода аз тарозуе ки мо доштем. мо дар видеои дигарӣ раванди пуркунӣ бо истифода аз тарозу бо вазни муайян доштем. ҳозир мо холикуниро санҷиш кардем.